арсенал давоми мавсими ҷорӣ дар садри ҷадвали чемпионати Англия буду ҳамагон фикр мекарданд онҳо қаҳрамон мешаванд. аммо сабабҳое пеш омаданд ки арсеналро аз қаҳрамонӣ ҳам ин мавсим ва ҳам дар оянда дур месозад. гап сари Артета нест, зеро ӯ ҳама кори заруриро дар даста иҷро кард. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. арсенал ин мавсим олӣ бозӣ дошт, инро бояд ба назар гирем, вале бояд қайд кард ки сабаби ин бад будани вазъи дастаҳои бузург мебошад. челси ву ливерпул ба худ монанд набуданду юнайтед дертар бедор шуд. тоттенхем фазои дохилиаш вайрон гаштааст. ягона дастае ки монеа сари роҳи арсенал гашта метавонист ин манчестер сити буд. аз шашгонаи беҳтарин танҳо манчестер сити иҷоза надод ки арсенал ба қаҳрамонӣ бирасад. онҳо таҷрибаи калони бозӣ дар рақобатҳои ҳассос доштанд. агар дар ёд дошта бошед, сити 2 маротиба бо фарқияти 1 имтиёз дар 5 соли охир қаҳрамон шуда буд. яъне онҳо дар охири мавсим медонанд ки чӣ хел бозиҳоро ба роҳ монанд. арсенал бошад ин таҷрибаро надорад ва ҳамин ҳам мушкилӣ барояшон эҷод кард. илова бар ин сити ҳолати беҳтарини худро гирифтаасту дастаҳоро танҳо мағлуб не, балки тормор месозад. пеш аз бозӣ бо бавария онҳо 8 бозии худро бо ҳисоби умумии 31-3 ҷамъбаст намуда буданд. он бозиҳо муқобили Ньюкасл, Лейпсиг ва Ливерпул гузашта буданд. ҳатто беҳамлагари асосияшон онҳо ба дарвозаи Ливерпул 4 гол заданду аз худ дараки калон доданд. сити дар формаи беҳтарини худ қарор дорад. барои арсенал охири мавсим бадтар гаштанро оғоз кард. мавсими қаблӣ ҳам ҳамин хел шуд. арсенал бо бад шудани вазъ аз ҷои 4 ба 5 фаромада буд. рақобат барои қаҳрамонӣ хуб аст, вале ба назар чунин мерасад ки на барои арсенал. соли 2016-ро дар ёд доред? пешакӣ арсенал ҳамон вақт барои қаҳрамонӣ талош мекард. агар бозиҳои он мавсимро тамошо карда бошед, пас медонед ки он мавсим замони дурахшиши арсенал буд. сити, челси, юнайтед ва ливерпул ҳама аз рақобат ақиб монда буданд. мухлисон дар он фикр буданд ки арсенал лестерро метавонад ба осонӣ шикаст диҳад. ҳолат бошад баръакс шуд. арсенал аз 8 бозии боқимондаи худ 1 ғалаба ба даст овард ва лестер бошад қаҳрамон гашт. ҳамон мавсим арсенал ба худ мавқеи дуюмро номнавис кард. ин ягона ҳолат барои мисол нест. мавсими 2010-2011 арсенал ҳадаф дошт ки бо юнайтед то охирин рӯз рақобатро идома диҳад. албатта ки шадидияти бозиҳо дар он сол хеле зиёд буд, вале онҳо боз ноком шуданд. аввалан лондониҳо дар ҷоми лига аз Бирмингем ноком шуданд. баъди он финал арсенал гӯё рӯҳан шикаст хӯрд. дар 11 бозии баъди онҳо танҳо 1 ғалаба ба қайд гирифтанд. оқибат бошад мавқеи 4-ро касб намуданд. дар бораи мавсими 2007-2008 ҳам гӯем, арсенал бо тафовути 5 имтиёз дар садри ҷадвал буд, вале онҳо дар 8 бозии оянда танҳо 1 ғалаба карданду ҷои сеюмро ишғол карданд. бовар мекунед ё не, пеш аз ин ҳам ҳоли даста ҳамин хел буд. мавсими 2002-2003 моҳи март арсенал бо тафовути 5 имтиёз садрнишини ҷадвал буд. мухлисон тайёрии худро барои ҷашнгирӣ аз қаҳрамонӣ медиданд, вале арсенал кореро кард ки ҳеҷ кас мунтазираш набуд. онҳо аз 7 бозии худ танҳо 2 маротиба ғалаба ба даст оварданду манчестер юнайтед ҷомро аз таги бинияшон рабуд. ин ҳама гапи мегуфтагӣ нест. масалан 9 сол пеш мавсими 2013-14 туфангчиён боз ҳамин корро карданд. агар ба ҷадвали ҳамон сол нигоҳ кунем, фикр мекунед ки арсенал шояд ба мавқеи 4 зеб медод. вале ҳақиқат он аст ки даста беҳтарин дар он давр ба ҳисоб мерафт. аммо дар лаҳзаҳои ҳассос мисли курсии чӯбин шикаста шуданд. арсенал муддати дароз дар ҷои якум қарор дошт ва то моҳи феврал лондониҳо ҳамагӣ 2 бохт дар 23 бозии худ ба қайд гирифта буданд. ана баъд бошад 4 бохт дар 9 бозии дигар арсеналро аз рақобати қаҳрамонӣ берун сохт. сабаби асосие ки ба даста таъсири калон дод, ин шикаст муқобили дастаҳои бузурги Англия буд. 6-1 муқобили Челси ва 5-1 муқобили Ливерпул дар ҳамон мавсим ба қайд гирифта шудааст. агар бо диққат назар кунем, ҳамон мавсим ба вазъи имрӯза монандӣ дорад. бале, Арсенал имсол он қадар хиҷолатзада набуд ва нахоҳад шуд, вале ҳақиқат ин аст ки қувваашон муқобили дастаҳои ҷиддан қавӣ
намерасад. онҳо муқобили Юнайтеду Сити шикаст хӯрданд. Бо Ньюкасл ва Ливерпул бошад мусовиро ба қайд гирифтанд. вазъ аз бозиҳои қаблӣ дида куллан тағйир ёфтааст ва Арсенал боз таърихи худро такрор карда истодааст. Акнун шумо гӯед мухлисони ҳамешагии канали Футбародарон, чаро бо Арсенал ин гуна ҳодисот рух медиҳад? сабаб дар чи аст? ҳатман фикри худро дар комментария қайд кунед ва мунтазири наворҳои ҷадид бимонед.